Замину акай Сайнурдин да қарор дорем бахшда кушониён 1 гектар майдонда тарбуз коридаги ам охириш о намо арчовай саршавиш о намо капай иҷози ам чакрара ҳоҷи дарозаки то хиша кадани буд ҷӯякам мо намондем гуфтем ай мобайнда тақсимш ки о вақт шурӯъ мехӯра ай ҷӯякам воситаи чакрам шурӯъ мехӯра дору доданам осон мешава гуфтем да тақсим кард иҷам ҳама ҳамо озиқорам ҳама ай рӯи барнома бурдестай ҳози бисёр ҷода тарбузо ҳама касал задаги ҳози 90-95% тарбузо касал шидаги ки тарбузои ҳоҷӣ кап кабутай ягон нуқсон надорад дарое ки ҳар ҳафта 10 рӯза як бор воситаи барг коркар кестай иҷа беғарзи ай ҷӯяк озиқа додан бо ай чакрам озиқа додестай 3-4 ода як бор яким дуюм дозаи тарбуза мон додагӣ имша ин палакош ягон нуқсон надорад ҳозир гуфта меброем шумодам дар кор боша нависта бигирем яким озиқае ки мо додаем 1 тонна ода калсий нитрат 475 грамм калий нитрат 210 грамм магний сульфат 235 грамм монофосфат калий 110 грамм мап 200 грамм оҳан 50 грамм марганец 20 грамм цинк 10 грамм бор 50 грамм мис молибден 5 грамми плюс 1 литр леонардит барои 1 тонна и яким доза буд сол ай ҷӯяк ҳамун капел 3-4 бор об мета озиқа бо мисол 3-4 бор об мета озиқа ҳамин хел 2 бор яким дозара додем баъд аю 2 бор дига дуюм доза додагӣ дуюм дозам ҳамон элементҳои фақат фоизиш бисёртар шидаги яъне калсий нитратмон 600 грамм калий нитрат 350 грамм магний сульфат 280 грамм монофосфат калий 330 грамм мап 200 грамм оҳан 80 грамм марганец 20 грамм цинк 10 грамм бор 50 грамм мис молибден 5 грамми плюс бо 1 литр леонардит ҳамин 2 бор дига мо воситаи чакра додем ҳозир ҳоҷа тавсия додем килонкара бобур биги гуфтем як ваҷаб якним ваҷаб мона хеле як ваҷаб якним ваҷаб монда килонкара мегира мебара баъдо вақт шурӯъ мета барое ки ҳозир болошта хокаи чия о вақт шурӯъ нахӯрда об рафтаи сар мега то пуштара нам шидаи сар мега як хел ҷошта об набаромадаи сар онда ҷӯякша чиқиртар када баъд оба сар мета рӯи барнома кор кардан ҳам хел мешава ина ягон нуқсон нест тарбузо тозаи касал нест не ки ба назар ҳамсояора ҳоҷи я 20-25 рӯз дер коридаги тарбузша фаҳмиди клубника шида ҷои тарбуза дертар тайёр кард тарбузош калон хушрӯе тарбузои пеш амиқаина тарбузош 20 рӯз дерам корида боша таи сетаи тарбуз насиб хоҳад ҳозир я овамона ай ҷӯяк баъд ай капел сеюм озиқара калсиша калиша зиёдтар када сеюм озиқарам тайёрш када метем воситаи чакра мета